ассалому алайкум дӯстони азиз, ман шуморо бар ширкати Atomic Carez компания ба кор даъват мекунам. Духтаракор, кор хеле осон аст. Мо хона набромада дадри хона кора идома медиҳем. Дасти рост аст, чабиятаи одам регистратсия мекунем. 250 сомон да ягончи харидорӣ карда ба ҳамин кори мо осон меша. Духтаракор, хариду фурӯши ҳар моҳа надорем. Духтаракор, бинем ки мо дар як моҳ 6 бор маош мегирем, ҳаррӯз сешанбе ва 2 бор дига премия. Бинем ки соҳиби анин гуна автомобилҳои беҳтарини дилхоҳи худ мешавем. Дар Тоҷикистон ки шуда шавӣ, Atomic нақша гирифта шудааст. Духтаракор, барои ин командаро калон кардан лозим аст. Командаи шумо чӣ қадar калон шава, ҳамқадар маошҳои шумо болотар рафтан мегирад. Духтаракор, аз ҷумла Раиса Пихаева, наставники болои мо, бинем ки ай тарафи компания 550,000 рубли русӣ ба инҳо тӯҳфа карда шудааст. Ино наставники болои мо буда дар рӯзаш 50,000 стеб маҳкам мекунад ки дар як моҳ 1.2 миллион тақрибан маош мегиранд. Духтаракор, соҳиби 5 фарзанд, зани хонашин аз хона набаромада анамин гуна маошҳоро мегирад. Духтаракор, ҳар яктай мо метавонем регистратсия карда ин гуна калон маошҳоро гирифта ба орзуҳои худ метавонем ноил шавем. Духтаракор, бинем ки маошҳоро метавонем ай банкоматҳо, аз банкҳо, аз любой ҷо метавонем маошҳои худмона бигирем. Филиалаш дар Тоҷикистон шуда мешавад. Аз ҷумла ино дилшодзани калонсоне ки дар хона ништа кор карда истода ва ногуфта набуданд, ино дар пенсия буромадагианд. Духтаракор, ино автомобили гирифтанд ки нақди пулиаш 4 миллион аст. Духтаракор, 4 миллион ба даҳан гуфтан осон аст. ҳамкори мо дар як сол 2 миллиону 200,000 рубли русӣ гирифтанд. 100,000 рубли русӣ худаш ба ҳисоби тоҷикӣ 15,000 тоҷикӣ. Духтаракор, маҳсулотоша намегем, маҳсулотҳои беҳтарин дора барои одамои бефарзанд, барои одамои ки писаризия доранд, витилиго дора, касали қанда, миёма, киста, барои одамое ки касали саратонанд, барои кӯдакон, занакон, мардакон ва беҳтарин маҳсулотҳо барои одамое ки фоизошон пастанд. Духтаракор, ҳамато метавонем регистратсия шавем ва соҳиби маошҳои нимингула калон шавем. Духтаракор, анин маошҳоро гирифта бо анин хали автомобилҳо аз тарафи ширкати Atomic ба лидерҳои ояндаи ширкати Atomic Carez компания падарка карда мешавад. Духтаракор, ҳар як зан, ҳар як бонуе ки дар берун кор мекунад, мондашуда омада хона да бо кори худро мекунад, анамин хали маоша намегирад. Барояд дар хона шишта дар пеши фарзандон тарбияи фарзандро карда, хизмати шавҳар, хизмати сурухштоман карда маошҳои калон гирифта метонем. Духтаракор, барои мо шарт нест равем ягон ҷо пул тем хонем ё ки диплом гирем. Духтаракор, ҳар яктай мо метонем анамхали маошҳоро бигирем. Духтаракор, чӣ мо орзую ҳаваси худро надорем? Бо шумо.